ассалому алайкум ба ҳама бародаро ба ҳама тамошобинони канали мошин савдо. бародаро як бори хуш омаден. дар навори имрӯза 10 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳру ноҳияҳои кишвар. мошинҳои хубанд, нархҳои дастрасанд. фақат бародар навора то охира тамошо кун, лайкзора фаромӯш накун ва шахсоне ки меҳмонанд ҳатман обудан шавен ва бародарое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳарчи зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат бародаро, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебурояд. имо ватсап ҳастад. ҳамин рақамҳо мо дар равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши шахсонӣ харидор мекунем. раҳмат барои лайкотон, барои дастгириётон зинда бошен бародаро. фикротон ҳатман дар зери видео дар комментария нависен ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курси имрӯза марҳамат дар рӯи экрани шумо мебурояд. ҳама каса навори имрӯзаро сар мекунем бародаро. рафтем. навори имрӯзаро бародаро сар мекунем мо аз ВАЗ 2114 ки соли барориш 2011 солай. кузов хетчбек, объем мотор боша 5 литрай, сӯзишворӣ боша бензини холияй, коробкаш механика. мошин бародаро дар ҳолати беҳтарини корӣ қарор дорад, камбудӣ надорад. соҳибаш гуфтеста замин мехарам, ба ҳамин сабаб срочно мефурӯшамша. мошин айни ҳол дар шаҳри Москва қарор дорад бародаро. 120 000 рубл нархаш кадай соҳибаш. харидор аниқ боша гуфта биёен ай пеш бо муомила мекунем, арзон мешавад. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти бештара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран будам муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Astra G соли барориш 2003 солай бародаро. объем мотор боша 6 литрай. кузов хетчбек, сӯзишворӣ боша бензини холияй, коробкаш механикай. мошина гуфтай бародаро моторуш 616 як сола ҳуҷҷат дора. мошин хадавӯиш навай, мотораш расход надора, дудари пеш электропакет дора, камбудӣ надора, фурӯхта мешавад. мошин ба айни ҳол бародаро қарор дорад дар Санкт Петербург. 190 000 рубл бародаро. мошина соҳибаш нарх кадай. харидор аниқ боша гуфтай биёен ай пеш муомила дора, бо гапзанон мекунем. алиш ҳамеша ба мошини дар Тоҷикистон буда Мерседес ё ягон намуд Opel вариантҳо дошта бошем гуфта пешниҳод кунед. марҳамат бародаро, дар ҳамин рақамҳо ватсап ҳам ҳаста, метавонем ба тариқи ватсап ҳам муроҷиат кунед барои маълумоти бештар ва аниқтар. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Toyota RAV4 соли барориш 2002 сол. объем мотор бошад 2.0 литрай, сӯзишворӣ боша газу бензинай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, срочно фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нест бародаро. мошина айни ҳол дар ноҳияи Панҷакен қарор дорад. 45 000 сомон мошина нарх кадай соҳибаш ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 260 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай муомила дора, бо арзонуш мекунем. варианти алиширам ҳаста гуфта агар вариантҳо дошта бошем пешниҳод кунед. биёен ай пеш мебинем, гапзанон мекунем. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Daewoo Nexi соли барориш 1996 сол. объем мотор боша 6 литрай, сӯзишворӣ боша бензини газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега соҳибаш. мошин камтар мелчи кор дора, тамом. коробкаш 100% 4 баллони 100% дора, запаскарам дора. газ бензин ҳардаш кор мекунад, магнитофон колонка дора, фурӯхта мешавад. хулоса айни ҳол бародаро, мошин дар шаҳри Душанбе 12500 сомон мошина нарх кадай соҳибаш ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 73000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай муомила мекунем, бо арзон мешавад. барои маълумоти бештар бародаро, марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Lada Priora соли барориш 2008 сол. кузов хетчбек, объем мотор боша 6 литрай, сӯзишворӣ боша бензини холияй бародаро, коробкаш механика. мошина гуфтай мотор 616 кондитсионер дора, монитор, задник камера, обогрев сиденё, электропакет дора, салон тоза, кузоваш 100%. ягон пусидагӣ задагӣ надора. мошина фақат мешини ҳай мекунӣ гуфтай соҳибаш. фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нест бародаро. мошина айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 25500 сомон мошина нарх кадай соҳибаш бародаро ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 149000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай муомила дора, биёен ай пеш бо арзонуш мекунем. варианти алиширам ҳаста гуфта агар вариантҳо дошта бошем пешниҳод кунед, мебинем, гапзанон мекунем. ва барои маълумоти иловагӣ дӯстон, марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед
қатъи соҳиби мошин гапзанон кунед. Opel Vectra аз соли барорӣ 1995 сол, объёма турбошаки 6 литр, сӯзишворӣ боша бензина, газаи бародаро, коробкаш механика. Мошина гуфтаи ҳолаташ беҳтаринай, фурӯхта мешава, маълумоти бештар нависондагӣ нестай. Айни ҳол бародаро мошин дар ноҳияи Исфара қарор дорад. 26500 сомон мошина нархидаи соҳибаш, ки бо рубли имза агар ҳисоб кунем 154000 рубл мешава. Харидор аниқ боша гуфтаи биёнай пеш муомила мекунем, бо арзон мешава. марҳамат, шахсони харидор барои маълумоти бештара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Toyota Mark D соли барорӣ 1997 сол, объёма турбоша D, сӯзишворӣ боша бензина, газай, коробкаш автоматай бародарон. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, гази бензин гуфтаи ҳардуш кор мекунад, соҳибаш кондиционер кор мекунад, фурӯхта мешава. Айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе 15000 сомон бародаро соҳибаш мошина нарх кардай, ки бо рубли имза ҳисоб кунем 87000 рубл мешава. Харидор аниқ боша гуфтаи муомила дора, арзон мекунем шав. Варианти алиширам ҳаста гуфтаи ба ягон 2115, 2110, 2112 ёки 2107 боша. 99 ҳам боша гуфтаи мешава. Вариантҳо агар ҳамихали мошинро дошта бошем гуфтаи пешниҳод кунед, бебинем, гапзанон мекунем, мақсад алиш кардан мешава. Ва барои маълумоти бештара ба даст овардан бародарон ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтара бо айхуди соҳиби мошин дарёфт кунед. Mercedes-Benz C-Class соли барорӣ 1996 сол, объёма турбошаки 8 литрай, сӯзишворӣ боша бензина, газ, коробкаш механикай. мошина бародаро соҳибаш мега 100% элеганс, 1 сола ҳуҷҷат дора, техосмотрам дора, гази евро 4 задагай, 4 электропакети дигарам дора. мошин сабаби фурӯхтан гуфтаи сум дар кора, ба ҳамин хотир фавран мефурӯшам. мошина айни ҳол бародаро дар ноҳияи Ашт қарор дора, 38000 сомон мошина нархидаи соҳибаш, ки бо рубли имза ҳисоб кунем 222000 рубл мешава. харидор аниқ боша гуфтаи муомила мекунем, бо арзон мекунем шав. марҳамат, бародарои мошинхар, барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Hyundai Sonata соли барорӣ 2007 сол, объёма турбоша 24 литрай, сӯзишворӣ боша бензина, газай, коробкаш автоматай. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, мега соҳибаш литсензия то 2024 ҳастай, дар ширкати Somon Taxi расходуш гуфтаи 10 литр газқатӣ 670 мегардад. документош то 23/05/2023 ҳастай бародаро фурӯхта мешава. маълумоти бештар нависондагӣ нестай. мошина айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 40000 сомон бародаро соҳибаш мошина нарх кардай, ки бо рубли имза ҳисоб кунем 233000 рубл мешава. харидор аниқ боша гуфтаи бо муомила дора, арзон мекунем шав. марҳамат, шахсони харидор, барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Astra F соли барорӣ 1997 сол, кузов седан, объёма турбошаки 6 литрай, сӯзишворӣ боша гази бензинай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ бародаро қарор дорад, чашкиҳош барид надорад, пешқафош. хулоса мошин ҳолаташ созай, фурӯхта мешавад, камбудӣ надорад. маълумоти бештар нависондагӣ нестай бародаро. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 35000 сомон соҳибаш мошина нарх кардай, ки бо рубли имза ҳисоб кунем 24000 рубл мешава. харидор аниқ боша гуфтаи муомила мекунем, бо арзон мешава. варианти алиширам ҳаста гуфтаи ба ягон намуд мошин агар дошта бошем пешниҳод кунед, мебинем. барои маълумоти пурра ва аниқтара бародаро дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва бародари азиз, дар ҳамин ҷо имзои эълонҳои мо ба анҷом мерасад. раҳмат, ки наворат охира тамошо кардем. зинда бошем бародаро, дастгирии моро фаромӯш накунед. мо ҳар рӯза кӯшиш мекунем ки наврҳои нав ба нав пешниҳод гардонем, то наври оянда дар ҳар ки ҷо бошем ихтона эҳтиёт кунем. худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. хайр.